дилижа видео тамошо кардам, бениҳоят хушам омад. Видеои мотиватсионӣ, видеои худаш тайёр мекунад бача. Ман хали видео дар ягон тоҷик дидаги набудам. Дар ягон ҷо силкаша дар поён мемонем, марҳамат тамошо кунед. Салом алайкум бародарҷоно. Яди бародар илтимос кардан ҷои кор хоҳиш кардан айму ҷои кор ёфтем дар шаҳри Брилёва дар Москва. Колбасни сехай бачаҳо. Ҳатман кадоме ки патент дорад, документош ай худаш уверенай, мақсад документош 100% прая, ягон камбудӣ надора. Занг занен дар номерои Умар Наҷада дар болои экран мемонем номерора. Бригадира ай 50,000 рубл то 75,000 рубл кор мекунем. Оликшда гарантия хидам метем барои чи ки хеш табор монад. Ягон камбудӣ надора. Колбасни сехай бародарҷоно, маълумоти прагира дайни номерои ки гуфтем дар боло мемонем, занг занем номерои Умара. Бо айвай ба прагиш бифаҳмем бачаҳо. Боқи Сарбаланд Хонаобод подписатсия лайка фаромӯш накунед. Зинда бошед.